ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародаро ҳамакаса зинда бошен, худованд нигаҳдортон боша. бисёр менависем. иншоалло ки вақт соатиш ки омад, албатта мекунем, эфир мегем дар ҳамон ютуб мекунем. некем ки ами дар бораи ин ами самбақафрӯш чӣ гуфтан? салому алайкум бародарои азиз, дӯстои азиз. ана самбақҳои фурӯшӣ дорем. Анаи калонш карочи 150 сомон, инай средниёша хай 100 сомонӣ даметум. Анаи майдаакш карочи ин майдаакша хай 50 сомон. Амазон ки нестам фарзона, хушбахтам аз он ки мард зодам моро. ме инсон меброи билад, ай мардакӣ гап мезанӣ, бо ай мардакӣ нохун мекунӣ. бо ту худ аввал мардак баша, гуфт чӣ хеле инсони ту билад, не телефон та мегирӣ билад, не там як ҳаёт қарздори, ай ҳама бо меброи, бо ай мардакӣ гап мезанӣ. мардакира чӣ да мардакӣ чӣ лезид мекунӣ? Там самбақа бурам, самбақа пушта кунохи. бо қарзи мардакора буброр бите. Ты чӣ хеле инсони билад, меброи бо ай мардакӣ гап мезанӣ, ай я барбаро, ай ҳама қарздори билад. ё ки ту уже одат кардагӣ инами суми халқ кардӣ. баъд о саг меброи, аммо очкора баъд ай ҳама чӣ вай мекунӣ, скриват мекунӣ, номи амният ҳам мегирӣ, номи зинда бошанд, коркунои намечиво за сабои зна чӯиш ин ба набромада, ҳар чӣ гуфтан мегирӣ ки айрӯи тишда бояд тра защитат кунад. Ҷе вақт соат дора, иншоаллоҳ ҳар як кор вақт соат дора. самбақафрӯшиш дад кун. вақт соатиш ки омад, албатта ту ҷавобша мегирӣ. ин танагу ки била кидат кади гирехтӣ рафтӣ ба 5 тин зор будӣ, акаҷон гуфта гап мезадӣ, ҳозир бо буромада мардакӣ гап задистае, бира гумшаи ҳамара ридику.